Ассалому алайкум шунавандаҳои азиз. Имрӯз мехостам дар бораи каду хусусиятҳои шифобахши он ба шумо маълумот диҳам. Фикр мекунам, ки хусусиятҳои шифобахши кадуро бояд ҳама донад, чунки фоиданокияш хеле зиёд аст. Каду аз витаминҳо бой аст. Ин сабзавот дар таркибаш витаминҳои гурӯҳи А, С, ҳамаи витаминҳои гурӯҳи Б-ро дорад. Аз ин рӯ каду барои пӯст, чашм, системаи дилу рагҳо зарур аст. Умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд меояд. Биёед якҷо дида мебароем, ки дар кадом бемориҳо каду фоидаовар аст. Чӣ хеле ки дар боло гуфтам, каду аз витаминҳо бой мебошад ва дар таркибаш антиоксидантҳо низ дорад. Витамини А барои биноиши чашм, муқаррар кардани саломатии пӯст муҳим аст. Илова бар ин, он барои занони ҳомиладор ва занони ширдеҳ зарур аст. Витамини С барои бисёри системаҳои бадани мо лозим аст. Витамини С дар таркиби каду буда иммунитети моро бақувват мекунад, пӯстро аз радиатсияи офтоб муҳофизат мекунад, барои дил ва рагҳои хунгард муфид аст. Илова бар ин, ҳарду ин витаминҳо, витамини А ва С, антиоксидантҳои бақувват мебошанд, ки бадани моро аз пиршавии бармаҳал муҳофизат мекунанд. Аз сабабе ки дар таркиби каду витаминҳои гурӯҳи А, С, Е бисёр мебошад, каду биноиши чашми моро хубтар мекунад, чашми моро аз нурҳои ултрабунафши офтобӣ муҳофизат мекунад. Агар хоҳед, ки хусусиятҳои фоиданокии каду барои чашми мо зиёдтар шавад, ҳангоми тайёр кардан онро бо равғани зайтун тайёр кунед. Ҳолати пӯстро беҳтар мекунад. Чӣ тавре ки дар боло аллакай қайд карда гуфтем, витаминҳое ки дар таркиби каду аст, пӯсти моро муҳофизат мекунад. Витамини С бошад дар истеҳсоли коллаген иштирок мекунад. Коллаген бошад пӯсти моро мулоим, оринҷҳо яъне маршинкаҳоро кам мекунад. Каду ба занҳои ҳомила фоидаи зиёде дорад. Таомҳои кадуро метавонанд ба занҳои ҳомиладор бисёртар тавсия диҳанд. Дар таркиби каду миқдори зиёди кислотаи фолий ба қавли дигар фолиевая кислота мавҷуд аст, ки барои иҷрои бисёри вазифаҳои бадан кӯмак мекунад. махсусан дар марҳилаи банақшагирии ҳомиладорӣ ва пешгирии тромбоз муҳим аст. Фолиевая кислота инчунин барои инкишофи кӯдаки дар батн буда фоидаи зиёде дорад. Каду барои онҳое ки вазни худро партофтаниянд, яъне хароб шуданиянд, беҳтарин чиз аст. Каду аз 90% обу витаминҳо иборат аст. Аз ин рӯ дар 100 грамм каду ҳамагӣ 22% килокалория мавҷуд аст. Илова бар ин, каду манбаи нах, яъне клетчатка аст, ки ҳангоми истеъмол кардан шахс зуд сер мекунад. Аз ин рӯ хӯрокҳои бо каду асоси бисёр парҳезиҳоро ташкил медиҳад. Ин буд якчанд хусусиятҳои фоидаовари каду. Агар дар бораи ягон хусусияти дигари каду шумо маълумот дошта бошед, дар комментарияҳо нависед, то ки